расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни миёнаи UFC байни панҷум рақами рейтинг Дерек Брансон бо рекорди 23.8 ва даҳум рақами рейтинг Дрикус Дю Плесси бо рекорди 18.2 рӯзи 5 март дар Лас Вегас дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо бошанд Eagle FC дар вазни миёна Фаридун Одилов бо ташкилоти ACA барои 6 муҳориба шартнома баст. акнун Фаридун дар ташкилоти ACA дар вазни ним вазнин яъне 93 кг баромад мекунад. чӣ гуне ки чанд рӯз пеш ёрдамчии президенти ACA Асланбек Бадаев хабар дода буд. баъди оне ки лигаи ACA ин хабарро дар саҳифаи расмии инстаграми худ эълон карданд, дарҳол чемпиони вазни миёнаи ташкилоти ACA Магомедрасул Гасанов ба Фаридун Одилов муроҷиат карда дар комментария навишт: афсӯс ки ту ба вазни ним вазнин баромадӣ. Фаридун Одилов бошад дар ҷавоб ба ӯ чунин суханҳо гуфт: ман ҳам дар он ҷо ва ҳам дар ин ҷо чемпионум, навиштааст Одилов. ҳамчунин Фаридун Одилов дар саҳифаи расмии инстаграми худ акси худро гузошта чунин суханҳо навишт: ассалому алайкум ба ҳама. бо яке аз ташкилотҳои беҳтарини ҷаҳон ACA шартнома бастум. махсусан худи ҳозир мотиватсияи хеле сахт дорум ва иншааллоҳ ҳамаи шуморо хурсанд мекунам. ҳадафи ман дар ин ҷо танҳо барои камарбанд аст. камарбанди вазни 84 ва 93 кг. Магомедрасул Гасанов, ба наздикӣ вомехӯрем. умедворам ки то охири сол ту дар қуллаи баландӣ мемонӣ. месанҷем ки кунфуи ки зуртар аст, навиштааст Одилов. ва дӯстон, чӣ гуне ки фаҳмидем Фаридун дар вазни ним вазнин яъне 93 кг баромад кардан мехоҳад, аммо ҳамчунин ӯ зид нест ки дар вазни миёна яъне 84 кг баромад кунад ва ният дорад ки дар ҳар дуи ин вазнҳои ACA чемпион шавад. ва бояд гуфт ки чемпиони вазни ним вазнини ACA ҷангвари бебох Муслим Магомедов аст ки рекорди 12-0 дорад. ана чемпиони вазни миёна боша Магомедрасул Гасанов аст ки рекорди ӯ аз 18 ғалаба ва 2 бохт иборат аст. ва акнун дӯстон, интизори хабарҳои нав мешавем ва мебинем ки дар ташкилоти ACA ки якум рақиби Фаридун Одилов мешавад. ба худи Фаридун боша мо танҳо муваффақият орзумандем ва баромади ӯро бесаброна интизорем. чемпиони вазни ним сабуки UFC Александр Волкановский гуфт ки муҳориба зидди Ислам Махачев барои ӯ чӣ қадар муҳим аст. ин муҳориба барои ман муҳорибаи калон аст, барои оне ки ягон кас гӯштини доғистонии онҳоро манъ карда наметавонад ва боз он корҳое ки Ислам Махачев дар муҳорибаҳои охирони худ кардааст. ин визов барои ман махсус аст ва на танҳо барои оне ки ман дар ду вазн чемпион мешавам. боз нақши асосиро он мебозад ки барои дар ду вазн чемпион шудан ту бо кӣ вомехӯрӣ. дар ду вазн чемпион шудан ва чунин ҷангвар ба монанди Ислам Махачевро шикаст додан ин чизе ҳаст ки одамон солҳои дароз фаромӯш намекунанд. бисёриҳо мегӯянд ки худи ҳозир Исламро ҳеҷ кас манъ карда наметавонад, аммо ман ният дорам исбот кунам ки ин корро карда мешавад ва ман бесаброна интизорам ки ба қафас зидди ӯ баром, гуфтааст Волкановский. дӯстон, ба фикри шахсии худи шумо Александр Волкановский гӯштини Ислам Махачевро манъ карда метавонад ё не? метавонем фикротонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.